ассалому алайкум. мо қариб ки дар ҳар як навор як чиза таъкид мекунем. вақте ки мо ҳамин канала кушодем, дар аввал мо сар кардем ҳамин канала бахшидем, яъне ҳамин оғоз кардем ба ҳифзи саломатӣ. аз он сабаб ки ҳамин саломатӣ барои мо инсонҳо як неъмате ҳаст ки ина ба ягон чиз, яъне ба ягон боигарӣ, ба ягон хел арзишҳо баркаш муқоиса кардан намешавад. беҳтарин яъне неъмат барои мо инсонҳо мебошад. ва гуфтем, таъкид кардем ки мо кӯшиш мекунем маводҳои худро тартиб диҳем дар асоси беҳтарин маводҳо, беҳтарин маъхазҳо, беҳтарин ҳамун пешниҳодҳое ки аз гузаштагони ҳамин соҳа, яъне он нафароне ки ҳамчун алома дар ҳамин соҳа ба ҳисоб мераванд, мо аз ҳаминҳо омода мекунем. баъд мо интихоб мекунем беҳтарини ҳамин пешниҳодҳоро, чунки дар асоси ҳамин дуруст амал кардани ҳамин пешниҳодҳо ин як натиҷаи беҳтарина ба бор меорад. фақат инҷа як амала ба ҷо овардан дар кор. агар он нафароне ки дар ҳамин канали мо обуна нестед, ҳатман обуна шавед. ин боиси ягон хел пушаймонӣ нест. баъд ҳамун зангулара барои он ки ҳар мавод, ҳар чизе ки мо ҳамин каналда яъне омода мекунем, ҳамин каналда мепартоем, дар ҳамин канал ҳамун тамошобини аввали ҳамун наворҳо худи шумо мешавед. яъне барои он ки ҳамин вақте ки ҳамин маводи мо тайёр мешавад, мо каналда вақте ки яъне мегузаронем, ҳамин шумода уведомление мебиёяд сари вақт, ҳамун партофта замон шумода ҳамин хел як вай меояд ки яъне огоҳнома, ҳамин хел огоҳӣ меояд барои он ки шумо сари вақт ҳамин навора тамошо кунед. баъд як илтимоси дига ки агар имконият боша барои ҳамин паҳн кардани ҳамин видео ба воситаи ҳамин мессенҷерҳо бошад, масалан имо, вайбер ё ватсап, дигар ё ба воситаи яъне шабакаҳои иҷтимоӣ бошад, агар ҳамин хел имкон бошад барои яъне дар ҳамин кори савоб шумоам дар ҳамин яъне ҳамин савоб ба шумоам барои расидан ҳамина паҳн кардан бисёр як кори хуб мешавад. ҳозир мо мавзӯе ки ҳозир мо интихоб кардем, ин мавзӯъ аст оиди сӯзок, сӯзиш пешоб меган. русода ҳамин чиз истифода мешавад, цистит меган. мо оиди ҳамин суҳбат мекунем ки дар шароити яъне ба таври табиӣ дар шароити хона мо аз чӣ чиз истифода карданмон дар кор ки ҳамин сари вақт яъне ба зудӣ бе ягон зарар ба дигар узвҳо яъне ҳамин амал, ҳамин иллат нест шавад. ҳамин сӯзиши пешоб аксар аз сабаби тезӣ ва шӯрии пешоб ҳодис мешавад, бинобар гармии ҷигар ва ғалабаи талха. ин талхара яъне сафро ҳам меган дар маъхазҳо. сабаби ҳамин сӯзиши пешоб шуда метавонад қутури гурда, дуюм қутури хичак ва сеюм боиси ҳамин сӯзиш реш, яъра ва захми маҷрӯи закар, худи закар шуда метавонад. пас чӣ бояд кард? ҳар рӯз 15 грамм тухми бодирингро куфта хӯрдан лозим. сӯзиш пешобро, яъне ҳамин сӯзокро шифо мебахшад. ҳар рӯз хӯрдани 20 грамм мағзи тухми каду сӯзиши пешобро нест мекунад. оби биҳи ширинро дар сурохи закар чакондан сӯзиши пешоб ва ҷароҳати маҷрӯҳои пешобро дафт мекунад. нӯшидани 50 грамм оби барги зуф ҳар рӯз бо сӯзиш омадани пешобро ислоҳ мекунад. 20 грамм решаи бепӯсти ширинбӯяро, яъне ҳамин ширинбӯя агар решаи кадом дарахтеро мо агар ё растаниро нигаҳ кунем, ҳамин худашда бо пӯст дорад. ман ҳамин решара пӯстша гирифтан дар кор, яъне бепӯст. ҳамин 20 грамм решаи бепӯст ширинбӯяро як шабона рӯз дар об тар карда
он обро нӯшидан лозим. сӯзиши пешобро дафт мекунад. исфанохро бо муши муқашшар пухта хӯрдан сӯзокро гум мекунад. ҳар рӯз 5 грамм тухми гули хайриро куфта бо об ошомидан сӯзокро дафт мекунад. ҳамчунин ҳар рӯз 15 грамм пӯсти ҳамин решаи гули хайриро дар об ҷӯшонида он обро нӯшем, сӯзиши пешобро ислоҳ меоварад. ҳар рӯз 15 грамм тухми харбузаро куфта хӯрдан сӯзокро комилан дафт мекунад. 50 грамм бинafшаро дар об ҷӯшонида он обро бо оби ҷав ва олу нӯшидан сӯзиши пешобро дафт мекунад. шохҳои тугмачагулро яъне ҳамун раҳдава ки мегем дар об ҷӯшонида аз он об 150 грамм бо шакар ошомидан сӯзокро дафт мекунад. коҳуро ношуста пайҳам хӯрдан сӯзиши пешобро нест мекунад. барои сӯзиши пешоб барги ёсумани сафедро куфта дар об ҷӯшонидан лозим. баъди аз ҷӯш фуромадан нимгарм шавад, закарро яъне олати мардиро дар он ба муддати ним соат гузоштан лозим. пас аз ҳамон ҷо яъне пас баъди ҳамин амал пешоб кардан дар кор, ҳамин тариқ ин амалро 3 маротиба такрор кардан боис мешавад ки ҳамин сӯзок ба пуррагӣ нест шавад. боқӣ дар амони худованд бошед.